Салом алейкум ба ҳама дӯсто бародаро, хуш омадед ба канали Азам блог ва чун ҳар вақта бо шумо ман Азам Тавоев. Видеоро ки имрӯза мо дар бораи духтаре меравад ки ӯ хокистари сӯхтаи падари худашро гирифта дар нохунҳояш мезанад. Ба касе ки видео интересна марҳамат тамошо мекунем ва мо бошад видеоро ки имрӯзаро сар мекунем. Рафтем. ин духтар хокистари мурдаи падари худро гирифта дар лакаш қатӣ мекунад ва дар нохунҳояш мезанад, барои он ки падараш дар тӯяш бо ӯ ҳамроҳ бошад. Падари шаҳрванди 26-солаи Британия Шарло Волтон 15 апрели соли 2019 ин ҷаҳонро падруд гуфт. ин мард бемории сактаи дил дошт ва ин ҷаҳонро падруд гуфт. ва ин духтар баъд аз марги падараш якчанд рӯз ба худ наомад ва баъд аз чанде тӯи ин духтар буд ва ин духтар мехост ки падараш дасташро гирифта ва назди шавҳараш бибарад. ин духтар бо падараш ин тӯйро 1 сол пеш нақшакашӣ карда буданд ва ин тӯй бояд ки дар моҳи октябр баргузор мегардид, аммо падари ин духтар то ин вақт зинда намунд ва ин ҷаҳонро падруд гуфт. мутаассифона духтарамаки Шарлот дар салон кор мекард ва ӯ ба Шарлот савед медиҳад ки биё хокистари падари туро гирифта дар лақ қатӣ мекунем ва ба нохунҳоят мезанем ва ин тавр падари ту метавонад бо ту бошад дар рӯзи тӯят. Шарло розӣ шуд ва хокистари падари худро гирифта бо лак дар болои нохунҳояш мезанад ва Шарло мегӯяд ки ман дар рӯзи тӯям ҳис мекардам ки падарам аз дастам доштааст ва то назди шавҳарам маро гусел мекунад. ман то ҳол бовар намекунам ки падарам дар рӯзи тӯи ман дасти маро дошта буд, аммо ин ҳақиқат дорад ки падарам дар рӯзи тӯям бо ман буд, гуфт Шарло. ва баъд аз тӯй ин духтар нохунҳояшро мегираду дар як ҷои баландӣ мемонад, гӯё ки кадом вақте ки нохунҳои ӯ бо ӯ бошад, ҳамон вақт падарашам бо ӯ аст. ва бо ҳамин видеороле ки имрӯза ба анҷом расид бародаро, ба канал ҳатман подписатсия карда зангулачаро пахш намоед, чунки аз баромади видеоҳои ояндаи мо бохабар бошед. аз шумо подписатсия лайк бародаро, аз мо бошад видеои нав. хайр бародаро, то видеои оянда дар паноҳи худо бошед.